салому алейкум бародаро хоҳарои азиз. Ман аз ин деҳаи чиргизия сиёмка кардам, аз кӯчи шаҳрак то даруни мазора худашам сиёмка кардам. мана бародаро лайку подписация фаромӯш накунедон. мана гуҷое ки дидани хоҳедон нависед исфара любое ҷоша мо рафту сиёмкаро мепартоем. дастгири шумо пешравии мо дӯстон. мана то охираши видео тамошо кунем. кӯчаҳо мазорҳо чӣ хелштаги кӯчаҳои асфалт кардагӣ, ин кӯчи мазор марҳамат тамошо кунтон. то охирашро тамошо кунем. лайк ва подписация фаромӯш накунтон. раҳмат барои дастгириҳо.